ӯ намехост ки вазни даркориро кунад, лекин мо ҳама якҷоя бо даста ӯро маҷбур кардем ки вазни даркориро кунад. дар натиҷа ӯ вазни даркориро карда тонист. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Апа ва хоҳаро, ака ва додаро, бародарое ки дар ғарибӣ қарор доред, дар Москваски област, компанияи Паҳлавон Тиҷей дар хизматай. Хоб, ака як минут биёбрем. Бо нага ки ҳами мақсад мошинаи холира видео кесия. И бародармон ана дар реестр буд. Чӣ рафтем бади? Ягон проблема ши? Раҳда ягон мушкилӣ шидакта? Не, ака. Айсуми додагид розӣ? Компания ки ту интихоб кардӣ, дигар бародарои ғарибда чӣ гуфтани? Совет метум ака, беҳтарин рафтем, ами максимум 40 минут истодем онҷо вақти гузаштам. Паҳлавон Тиҷей ҳар рӯза дар хизматай. Ин мошине ки шумо дидесен, и бо майл ба кай сафеде ки якта дар раҳ хизмат мекунад, и дар компанияи Паҳлавон Тиҷей хизмат мекунад. Номро дар рӯи экран мешавад, занг мезанем, мо зангҳои шуморо қабул мекунем. Худованд нигаҳбонтон. Арман, фикрҳои худро оиди ҷанги Хамзат ва Шом баён кун ва гӯй ки барои чӣ Хамзат ғолиб шуда натавонист. пеш аз ҳама вазнкамкунии ӯ хеле вазнин буд. лекин баъди вазнкамкунӣ субҳи дигар ӯ худро хуб ҳис мекард. аммо дар ҷанг баъди якум раунд ӯ ногаҳонӣ хаста шуд. баъди ин кор ӯ маҷбур шуд ки гӯштӣ нагирад ва танҳо дар стойка ҷангад. бо эҳтимоли калон ҳамааш аз ҳисоби вазнкамкунӣ буд. ман баъди муҳориба бо Хамзат оиди вазнкамкунӣ гап задагӣ нестум, лекин фикр мекунам ки гап сари вазнкамкунӣ буд, чунки дар тамринҳо ӯ 5 раунд меҷангид ва хаста намешуд. бе ягон мушкилӣ ҳамаро мезад, гӯштин мегирифт. баъди якум раунд ман фикр кардам ки ӯ боз 4 раунди дигар ҳамин гуна ҷангида метавонад, лекин кори шудагӣ шуд. аммо ман ҳоло ҳам фикр мекунам ки ин муҳорибаи хеле наздик буд ва дар ҷанги наздик чемпион бояд ки бо камарбанд монад. довталаб бояд ба боварӣ камарбандро соҳиб шавад, то ин ки зидди ӯ ягон кас ягон чиз гуфта натавонад. дар чунин муҳорибаи наздик ғалабаро ба довталаб додан кори нодуруст аст. бисёри одамон мегӯянд ки гӯё Хамзат 20 килограмм вазн карда бошад, лекин мо ӯро тамоми лагер дида будем ва чунин набуд. ман намедонам ки аз аввал дар умум ӯ чанд кило вазн кам кард, лекин дар ҳафтаи муҳориба ӯ тақрибан 5-6 килограмм бояд кам мекард. охирон рӯзҳо 6 кило монда буд. 4 килои аввалро ӯ ба осонӣ кам кард ва баъд тақрибан шаб ӯ худро бад ҳис кард. ӯ бедор шуд ва ба мо гуфт ки худро заиф ҳис карда истодааст, тамоман қувва нест. ман намедонам ки чӣ гуна ӯ боқимонда 1-2 килограмми дигарро кам кард, лекин мо кӯшиш кардем ки ӯро дастгирӣ кунем. ӯро дастгирӣ кардем, ҳатто маҷбур кардем, чунки ӯ ин корро кардан намехост. ӯ намехост ки вазни даркориро кунад, лекин мо ҳама якҷоя бо даста ӯро маҷбур кардем ки вазни даркориро кунад. дар натиҷа ӯ вазни даркориро карда тонист. ҳама онҳое ки мегӯянд ки ӯ вазни даркориро карда натавонист, ман гуфтан мехоҳам ки пеш аз оне ки ту ба саҳна ба болои тарозу мебароӣ, ту ба ҳуҷраи махсус меравӣ ки дар он ҷо дар тарозуи UFC вазни худро нишон медиҳӣ ва агар ки дар он ҷо вазни ту ҳатто камакак зиёд бошад, туро ба саҳна роҳ намедиҳанд. Арман, ба фикри ту барои Топурияро шикаст додан ту ҳамаи малакаҳои даркориро дорӣ? ман ба худ боварӣ дорам ки ӯро шикаст дода метавонам. оиди стили Топурия гап занем. агар ба фикри ту тарафи сахтии ӯ мушзанӣ аст? бале, ӯ мушзанӣ хуб аст ва зарбаҳои пойҳояш низ бад нестанд. яъне ту ӯро ҷангори ҳаматарафаи пурра намеҳисобӣ? албатта ки ӯ суръати хуб дорад, мушзании хуб дорад, зарбаҳои хуб бо пойҳо, лекин ба ҳамин тамом худи ту бо кӣ ҷангидан мехостӣ, бо Геҷи ё Топурия? Бо Топурия, чунки ғалаба зидди Геҷи ба ту ягон чиз намедиҳад. ӯ ба наздикӣ ба нафақа мебарояд.